медонам ки духтаро баъд аз ифтор мехоҳӣ ягон ширинӣ ба мазза чойкатӣ бихӯрӣ, мехоҳен, лекин вақт надорен тайёр карданда. Пас инам духтарак да бинависен дарравакак шумода доставка мекунад. Ҳамқа шириниҳои бамазза дора. Як борак бидроенда страничкаш хабар бигирен. Ман страничкаша отметид мекунам. Баъд вайша рақамаша мемонам бо нархи арзон. бовар кунен аҷоиботай. Аллакай чанд кас таъриф карди духтарака. Ин кора бас кардагӣ буд. Ина нав бо инстаграм кушодагай нав кора пеш бурдастай. Боварӣ дорам ки дастгириш мекунен ин хоҳараки хушрӯмона. Духтаро як бурак заказ куненда бичашен шириниёша маҳқултон меша. Баъд медонен вай гирифтам зволаи вай инам хеле вай самбуса. Зволачои самбуса тайёрак буридагӣ руған кардагӣ хулас тайёракай. Меҳмон мебиёя мисол ё хутон ягон самбусаи гарма как мехоҳен дарава как мегирен амира зволои тайёр кати тайёр мекунену мехӯрен гармак. Качествашта гарантия духтаро. Марҳамат беҳад бамазза мепаза, беҳад хушрӯ мепаза. И ҳози ҳеҷ чай духтаро. Як бор страничкаш бидроен ҳар як торто, ҳар як пирожниё ҳама чира заказ қабул мекунад. Шумо нависенша бо шумода мефаҳмона. Нархи навош бо муҳим он ки арзонай. Ҳам арзон, ҳам бамазза, ҳам тозаву озода шумода тайёр карда равон мекунад. Ана духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед ман шумода чӣ ёфтам. Гирбишинои фасон беҳад хушрӯ чанд диден. Ина блескан диден заводской блескан ҳечи намешава. Беҳад хушрӯ. Чандта расветкаи ҳози ҳамаи расветкаҳоша нишон медиҳем. Боварӣ дорум маҳқултон мешава. Нигоҳ кунед бардовуш астай, кабутуш астай, инаи цвет аст. Баъд ина сиёсафед маълимоҳо бисёр мепурсанд сиёсафед. Марамад ина сиёсафедшам ҳаст духтаро. Беҳад хушрӯвай. Бари ино 120 як либосаш 7 метрай. 7 метр кардагай як либосаш. Ина марамад биненда чӣ хушрӯ чанд. Духтарако маҳқултон мешава. Шушта мепӯшен. Бе ҳичи мешава пӯшида. Просвечивет намекунад духтаро. Гирбишини оригиналай охи. Мана марамад каседа дар корай. Беҳтарин расветкаҳо бо нархи дастрас шумода пешниҳод шудагай як либосаш 150 сомон тамошобино мана успед кунен заказ кунен. Касоне ки оптовӣ мегиранд оптовиш бо арзон мешава. Нигоҳ кунен охи ранги бахмалгилакояна. ира бинен ранги намо ваёяй ку духтаро 1000 сума атласо ранги ҳаваёя бовар кунен аҷоиб хушрӯ. Мана ҳамаш моделҳои фасон кадомаша мегирен дарравакак шумода бурда доставка мекунанд. Духтаро заказои мо омадагия нигоҳ кунен. И зефирай осияҷон бихӯ беҳад бамазза. Баъд инаира бисмиллоҳи раҳмони раҳим ай саркунам. Инамиам бамазза тофтеста. Это вкусно. Бихӯ. Чизе махулайта бихӯ. Духтаро ами бамазза чойкати мехӯрем. Заказ кунен. Ина зефирои зур дорайра калон калонай. Медонам ки гоҳ хело нағз мебинанд зефира. Марҳамат заказ кунен. Баъд ина корзинка. Духтаро ама корзинкара нағз мебинанд. Бихӯрен. Бигирен. нигоҳ доранд ки ман сёмка кадестам накадестам нишонтон наметиҳам бигирен. ана дастот чӣ ба рангай? Осия чӣ коре кадай бо дастош пури ранг.